муҳаммад хисайнов бародари шафқат яке аз қаҳрамонҳои замони авҷи бемории коронавирус мебошад. пас аз ин муроҷиати видеоӣ ба ҳамкорони табибаш муҳаммад хисайнов ба дили садҳо мариздорону беморон роҳ ёфт. суханони оташини ин ҷавони ба нангу номус аз назари президенти кишвар низ дур намонд. ҳамин қадами шумо бошаду ҳамин қадами шуморо ман буста кунам. чӣ гӯям охи дар анғили падар бобои мо мешава имрӯз чӣ ба халқ хизмат кардесай баъзе номардо ай кор гирехтан ту миёи рӯзи дигар ҳамаи тинҷӣ мешава иншааллоҳ ҳамаи тинҷӣ меша ту рӯзи дигар миёй ман тра суол метум дар ин рӯзи сахтӣ ту дар куҷо будӣ ба кадом рӯҳ ба рӯи ман нигоҳ мекунӣ чӣ ҷавоб мегӯӣ? вазорати мудофиаи Русия ин бародари шердили шафқатро барои садоқат ба касби худ бо медали боевая братства сарфароз гардонид. пешвои миллат бошад ба муҳаммад хисайнов хонаи дуҳуҷрагиро бо тамоми ҷиҳози рӯзгор тақдим намод. унвоне ки аз тарафи дифои Русия барои мо яъне ки сазовор донистанд, онҳо хай бо забони Русия аввал гуфтанд ки мо аз тарафи организатсияи 201 организатсияи боевое братство аъзои 201 дивизияи Федератсияи Русия вақте ки мо дидем ки президенти мамлакат муҳтарам Эмомалии Раҳмон яъне ки ин бародари шафқатро яъне ки сазовор донистанд ба медали шафқат сарфароз донистанд, мо низ вақте ки навори инро ба дигар забонҳо мақсад гардонидан мо низ тамошо кардем. барои мо мақсад супориш доданд ки ҳамин нафар сазовори ҳамин унвони мо ҳаст, ҳаминро мақсад бурда ҳадя кунем. омадан дар дарс ҳадя росте дар вақти дарс ира барои мо супоридан, яъне ки дар Осиёи Миёна шумо якумин нафарен ки ҳамин унвони яъне ки бар зидди бемории COVID-19ро аввалин шуда шумо сазовор шудед гуфта. имрӯзҳо муҳаммад хисайнов дар донишгоҳи тиббии Тоҷикистон таҳсил менамояд ва ҳамзамон дар шуъбаи ёрии таъҷилии беморхонаи Истиқлол фаъолият дорад. ин ҷавонмарди шуҷоъ оиладор буда соҳиби 2 фарзанди дуструяк мебошад. шиёри ӯ дар зиндагӣ талош барои наҷоти беморон ва арзанда будан ба боварии халқу ватан аст. муҳаммад мегӯяд вай чунин дили бузург ва меҳрубонро аз зани асатинии Рима ки модархондаш буд мерос гирифтааст. мо дар як хонаи дуҳуҷрагӣ 18 нафар зиндагӣ мекардем. ман ҳеҷ гоҳ ягон нафарро наранҷонидам. ман онҳоро мисли модари худашон нигаҳбонӣ кардам. ба мактаб гузоштам, либосҳояшонро шустам, хӯрокашонро дар вақташ омода кардам. дар маҷлиси падару модарон иштирок кардам. агар касе ба онҳо гапи ноҷо мегуфт, фарзандони худамро пуштибонӣ намекардам, вале намегузоштам ба онҳо касе овоз баланд кунад. ҳар гоҳ ягон гапи ғалат занад ё кори хато кунад, ӯро дар барам шинонда мегуфтам ки муҳаммадҷон, ин хел накун. равиши зиндагиро ба ӯ ёд додам ва гуфтам ки вақте ба дасти ту ба ягон ҳамсоя чизе равон мекунам, аввал дарашро зан ва баъди иҷозат гирифтан вориди манзилаш шав. таъкид мекардам ки бояд бо фарҳанг шавӣ ва мардум ба шумо ҳасад бурда гӯянд ки тарбияи хуб гирифтаанд. ӯ ва додараш ки дар тарбияи ман буданд бисёр бачаҳои хуб буданд. субҳона дар Фаронса, хӯроки нисфирӯзӣ дар Белгия, фазои шом дар Итолиё, шоколадье, лаззати шириниҳои дунё дар якҷо. либосе ки шумо дар вақти вохӯрӣ бо президенти кишвар рафта будед, он кироя буд. кӯшиш накардед ки ҳамон либос барои шумо либоси таърихӣ бошад ва ба даст биёред? мон дурустед ин қиссаи либос албатта як камтар як қиссаам гӯем хато намекунем, чунки вақте ки мора гуфтанд ки шумо дар рӯзи табибон иштирок мекунед, гуфтанд барои шумо яъне либоси ягона ба монанди дигар табибо либоси ягона дар кор ки дар онҷо иштирок кунед. ман як касони бурук доштам аз давраи ҳамун масъад туям. рости як касони бурук доштам, лекин касони буруки ман
иштирок дар он ҷо мувофиқ намеомад, яъне рангаш мувофиқ намеомад, барои хотири ки либоси ягона дар кор буд ва ҳамун росте дар ҷайбам барои харидорӣ кардани кастуну бурук ман рости пул надоштам. имрӯз пешвои муаззами миллат моро қадр кардан, моро назди худшон масалан ба рӯзи табибонда, яъне ки моро даъват кардан, мо мехоҳем ки дар оҷа иштирок кунем, агар он кастуну бурук дошта бошед барои мо медодед. баъд росте як рӯз кофтем наёфтем, ёфтем майдатар ё ки бисёр васеътар буд, рости нашед. аллакай соат 3 шудааст, ман олиам кастуну бурук надораем, уже саҳар субҳқати рафтан дар кор буд. баъд рафтам ҳам соати 3 рафтам, 1 соат ба бозори Корвон маҳкам кардан буд. рафтам якчанд рафиқ ман илтимос хоҳиш кардам ки надора хай гуфтан, баъд як нафараш гуфт ки ман ҳамҷа як шинос дорам, шумо метавонед қатъи ман равед, ман ҳамун шинос ман илтимос ва хоҳиш мекунам ки як кастуну бурук шуморо диҳед, шумо пага рафта дар оҷа иштирок мекунед, баъд оварда метиҳем. рости пеши шиносошон рафтем, во гуфтанд ки аввали сентябр аст, мо прокат дода наметавонем, фақат барои фурӯхтан аст. ман рости хеле ман зиқ шидам масал. баъд гашта омадем, баъд як дута савдогарам бозори Корвон масалан на марҳамат 200 сомон ҳамаи кастуну буруктона шумо барои мо прокат зиҳед, фардо муддати ҳамин 3-4 соат то абета ман оварда кастуну бурука метиҳам абрад. кастун таърихӣ набуд, не ки ҳамун попши таърихӣ шудагӣ аст. дар давом бо барои халқ хизмат мекунем. акид ҳозир мо ин вонҳоро гирифтем, ба он хотире нагирифтем ки мо сазовор шудем, мо инро барои он қадр додем ки мо ҳозир аллакай дар пеши халқ қарздор ҳастем. мо аки ин унвон ба ӯ хотире нест ки ҳамин хел шумо қафаси синада карда гаштан гиред, не, яъне ки унвон барои он аст ки ту бояд дар оянда барои халқи миллатат хизмат кунӣ. яъне ки як ба монанди қарз аст. ман ҳамин хел ҳисам, мо шояд ака дигар унвон гирифтагон намедонам чӣ хел фикр мекунам, ман хел фикр мекунам ки ин қарз аст барои ман, дар оянда барои халқи миллатам бояд ман содиқона хизмат кунам. рости баъд дар зиндагии мо худо баракат шомта, ҳамин холаи Рима дар зиндагии мо як қаҳрамони асосии зиндагии мо шуд, гӯем ма хато намекунем. ҳамин худованд ҳамин холаи Римара дар зиндагии мо оварда ва барои мо имконият дод ки моро дар хонаи худашон яъне роҳ диҳанд. холаи Рима моро дар хонашон роҳ доданд, яъне ки рӯзҳои аввал даст мо нагирифтанд, ба мактаб бурданд. ҳамеша дар анаму рӯзое ки падару модароро даъват мекардам, ба ҷои модари ман мерафтанд холаи Рима, дар ҳамун маҷлисҳо иштирок мекарданд. ман онҳоро ҳеҷ гоҳ намезадам, то ки пӯсташон ғафз нашавад. онҳоро ба забон тарбия кардам. умед доштам ки одами бузург мешавад, чунки чӣ кори фармоям сари вақт иҷро мекард. ягон бор не ва ё наметавонам нагуфтааст. ман бо усули дигар тарбия медиҳам. ман асатинӣ ҳастам. дар мактаб онҳо хонандагони фаъол буданд. омӯзгорон онҳоро ҳамчун намуна ба ҳамсинфонашон мисол оварда мегуфтанд ки бо вуҷуди аз падар дур буданашон сару либосашон тозаю озода аст. вақте ӯро дар телевизион дидам, ӯ ашк мерехт ва ман аз ин сӯи экран аз шодӣ гирья мекардам. бовар надоштам ки чунин зебову хушсимо шудааст. ӯ бо шиму костюми зебо дар бари Эмомалӣ Раҳмон меистод. аз ин дидам агар хушбахтии бузургтаре ҳаст, дар зиндагӣ аз одам чӣ боқӣ мемонад? як кори хубе карда бошӣ, пас аз сари ту мегӯям ки одами хуб буд. дуо мекунам ки бо фарзандонаш садсолаҳо умр бинад ва маро фаромӯш накунад. дар пеши кулли мардуми Тоҷикистон ваъда метиҳанд ки дар оянда агар як мутахассиси хуб шаванд, ақаллан як молдори калон ҳам нашаванд, дасти ёриамро ба набераҳошон, ба наздикошон ҳатман мерасонанд. ҳамчунин ба он нафаре ки бори аввал мара дар кори чиби ҳамун ҳайни ҳолу он кампир нестанд, худо раҳматшон кунанд, момаи Раҷабмоҳ мегуфтанд, як фарзандамро махсусан ба хотири номи неки ҳамон кас Раҷабмоҳ монданд. айни ҳол
фарзандони онҳо ба кӯмаки ман эҳтиёҷ надоранд, лекин ман ҳама вақт омода ҳастам ки ба хотири ҳамон кампир ҳамеша омода ҳастам ки хизмати онҳоро низ кунам. ман ҳамеша аз фарзандони он кас розӣ ҳастам. сипос мегӯем ки даъвати маро қабул кардед. саломату сарбаланд бошед. ба шумо ва ба кулли тамошобинони шумо, ба роҳбарияти оила тиҷӣ сипос мегӯем ки моро муаррифӣ карда истодан. ҳазор раҳмат. субҳона дар фаронса, хӯроки нисфирӯзӣ дар Белгия, фазои шом дар Итолиё, шоколатье, лаззати шириниҳои дунё дар як ҷо.